субахайр дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. оғоз мешавад як навор аз бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 12-ум дарвоза, 61-ум магазин. Магазинҳои калонанд. ина касое ки кирта харанд духтарако метавонед анамхе вариантҳои киртора аз иҷа пайдо кунед. озӣ ма шумо нишон метиҳем. ҳамин киртое ки озӣ мебинед ҳамашон 500 сомониян. киртои фасони бори гуанҷоу ина размер доранд. пеш аз давом додани видео ман мехоҳам духтарако ҳамаи шуморо ба кор даъват кунам дар ширкати атоми ширкати ваяй корейская косметикаяй ки беҳад сифатошон хубай. озӣ камакак я видео мемонам, амра гӯш кунед. касе ки доставка мехоҳад, доставка доранд. маҳсулотошон дар Тоҷикистон доставка доранд духтарако. медонам ки лечебни бисёр чизои хушрӯ доштай, барои маршина, барои доғи рӯву дигар чизо. барои ҳамин метавонед нависед дар WhatsApp ҳамин хоҳараки мо бопра шумода мефаҳмона. дуруд ба шумо хоҳарони азиз ва бародарони гиромӣ. дар муддати 3 моҳ сафи гурӯҳи атомии тоҷикии мо ба 3000 нафар расид. муждагонӣ диҳед. дар ин команда бародарон ва хоҳарони пешсафи мо ба хатти марраи даромад расиданд. мо гурӯҳҳои омӯзишӣ бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ, ӯзбекӣ ташкил кардаем ки 24 соат фаъолият доранд. гурӯҳҳои занона ва мардона ҳар яке дар алоҳидагӣ дар хизмати шахсони нав ба ширкат аъзо шуда омодаанд. кор бо дастҷамъӣ бисёр зебо, хуб ва оқилона ба муваффақият расид. бародарон ва хоҳарони гиромӣ, ҳоло ҳам вақт ҳаст ва имконият фаровон аст. бишитобед, номнавис кунед ва омӯзиш намоед. дар ин роҳ шумо сарф ва харҷи беҳуда надоред. бо мурури каме вақт бе ягон мушкилӣ соҳиби даромадҳои хуб мешавед. биёед худро бисанҷед. шояд ин шанси шумо бошад. анаи киртае ки якум мебинед, ин кирта озӣ дар манекена шумода нишон метавонам да моделам. и летний вариантай, поёнаш комбахтай, маҳкамакай. анаи комбахтай, и тарафш бошад паплин. сабукакай, халадок, паплин не халадокай, материалаш сабукаки хушрӯ. инаинош бошад алакай, болошон велюрай, поёнашон бошад сеточниое ки подклад доранд. хушрӯ маҳкам. ино бо қафоошонам аҷоиб украшения кардагиай. озӣ кадомеш ки мешавад нишон дода ма шумода хушрӯ бо ай наздик нишон метиҳам. ина марҳамат 500 сомонӣ. ҳама намуд размеро ҳастай. духтарако метавонед ки дархост кунед, омада аз наздик бинед. ино магазиншон анамин дар бозори Корвон, 12-ум дарвоза, 61-ум магазинай. анамин моделе ки ман шумода озӣ гуфтам духтарако ки мисол варианти тобистонае. ина марҳамат комбахт, подклад дора, болош халадок материалаш. нархаш ира 450 сомонай. марҳамат духтарако, каси дар корай омада метавонед аз наздик бо хушрӯ бинед. хитон бисёр хушрӯчай фасонай. бо нарх наво када метавонед аз худи савдогар харидорӣ кунед. бинед чӣ қадar узори хушрӯ дора. инчунин духтарои азиз, анамихе туркиёи тоза паплино ҳаст. киртои духтагӣ омадай. нархошон 650 сомонияй. шумо бо метавонед хушрӯтарак омада аз наздик бинед. ма озиамхе баёша нишон метавонам моделоша. касе ки мисол харидорай аз наздик омада вай пӯшида бинен, бо чен кунед, мисол нарх наво кунед, баъдан метавонед харидорӣ намоед. бинед ё хушрӯан, ҳеч намешаванд. тоза бори турецкӣ. ҳамин кирта 650 сомон. мана
چه وریانت های فصل داره. این از دور نشان تانتیم که تا پایانش رو کرده دیده توانید. برای کسایی که آمده خریداری کردن میخواهند این دخترکو رو باش نیوش هسته با استینش نبینین چه فصل کدگه. این وریانت ها هسته یا را میتونی 3/4 کنی، میتونی هم خیلی دراز بشی استینشونه. خلاص مدل های عجیب فصلن. اینچنین این طرف هم هنمیخه نوینکوین. منه کرتای ترکی، کرتای پاپلینوی تورецький تازه یکم سورد. این وریانتی رو باشتنی دیدید تو همینجا چی داره تگمه داره نه که پایانش خیلی پرپرگ اومده. این طرفش تگمه نداره محکمه. منه نه ادناتون یا هسته. منه کسایی که مثال ادناتونی میخواهن دو رنگ داشته 650 اینویم منه هست از این نمود. یم هم خیلی 3/4 کرده میشوه آستیناشه. پایانش کلاسیکه به پرپرک به هیچه اینو انا این نمود مدلو هست. اینا раскрешенные кшоти калони хушру. خلاص بهترین کرتو پیشنهادش میشه. دخترکو باری دیگر تکرار میکنم که این نوار از بازار کاروان طرف تیلو بازار 12 دروازه مگزینی رقمی 61 پیشنهادش میشید. باقی سلامت باشین. خیر.